Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Бобои Ҳоҷи Мирзо, ман як хоҳари исломии шумо. Бобои Ҳоҷи Мирзо, марде ки зану фарзанди худро даҳон гуфта дашном медиҳад ё ин ки фалон фалон гуфта, оё бо ин хел инсон зиндагонӣ дуруст аст ё не? Ҳама корҳояшро муҳайё мекунем, боз гуноҳи моро ёфтаву моро беҳуда латту кӯб мекунад. Бобои Ҳоҷи Мирзо, марде ки зану фарзанди худро бегуноҳ мезанад, оё ин гуноҳ нест? Мегӯянд ки мардро бо меҳр нигоҳ накунӣ, гунаҳгор мешавӣ. Охир мо ӯро бо меҳр нигоҳ мекунем ва мо ӯро ҳурмат мекунем. Ин бародарҳо дар ҳамон ҷумъаи шумо иштирок доранд. Акун ман аз ин хел бародаро безорам ки гӯюм, ғалат намекунам. Ҳамон бародаре ки агар зану фарзанда даҳон гуфта дашном кунаву хоб ва инҷа омада бо суҳбатҳои моро гӯш кунаву гӯяд ман ба ту мухлисуму ман туро ҳурмат мекунам, агар ту бародари ман бошиву ту маро ҳурмат куниву мухлиси ман бошӣ, ту ҳеҷ вақт зан ва фарзанд, на ин ки зан ва фарзанди худ, ба касе ту ҳеҷ вақт дашнома барои худ шиор намегардонӣ. Додари азиз, ин мардӣ ҳам ин нест. Гуфти ҳамун Абу Абдуллои Рӯдакӣ, мардӣ набувад фитотаро пой задан, гар дасти фитодае бигирӣ мардӣ. Аку як фитода аст имрӯз занҳо дар дасти мо ва шумо. Имрӯз як дастнигари мо ва шумо шуданд. Имрӯз даҳони мо ва шуморо гӯш мекунанд. Аку ҳамун дастнигару ҳамун дар афтодаро мо дар ҳамун хел ҳолат ёфтаву аку латту кӯб кунем, ин додарои азиз, ин ҷавонмардӣ нест. Ин ҷавонмардӣ нест. Бувад мардӣ нишони ғайрати дин, агар мардӣ бикун ин рахш розӣ. Ана ту мувофиқи Қуръон, мувофиқи ҳадиси пайғамбар амал ку, рафтор ку, ҳаққи мардӣ ҳаққи туст. Оли то ҳамин рӯз як 5 ё 6 та келинҳо, хай 2 таш аз ҳамин шаҳр будааст, 3 таш аз ноҳияҳо будааст, омадан шикоят кардан, 1 таш айби худ будааст, хай иқрор шудан. 4 таи ҳамина худо хайртон диҳад аз хусурҳошон ки хусурҳои онҳоро ман мешиносам, аз хусурҳошон шикоят кардан, хай як 2 ваҷаб риш дора хусурш, худо хайрш диҳад. Саллашам мебинӣ, дигар гӯем ки дар зоҳирш одам дидан баробар мегӯяд ҳамин одам шаб зинда дорад. Ҳамин инсон бар ин дигар одами хуб мумкин ёфт нашавад, лекин афсӯс ки дар дохил чизе надоштааст, дар дохил раҳм набудааст. Ман ла ярҳами ннас ла ярҳамҳу ллоҳ. Бародари азиз, эй хусури муҳтарам, эй хуштомани золим, гӯш кун ки пайғамбари худо мегӯяд касе раҳм намекунад ба бандагони худо, аллоҳ ба ӯ раҳм надорад. Ин як раҳмае, бародари азиз ва гиромӣ. Дар ҳамин хел зимистон кӯдакҳо сари даст, чашмҳо пури об, зиндагӣ мехоҳану ино на, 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 ту қатъи бачаи ман дигар зиндагӣ намекунӣ. Бача хоҳонай, бача дӯстдор, фақат падар. Агар зиндагӣ кунӣ ман оқид мекунам. Ин оқ аз куҷо ёфтен шумову? Барои ҳамин камтарак раҳму инсофа, бародари азиз ва гиромӣ, камтар раҳми инсофа бедор кунед. Агар ҳамта духтари тура бо кӯдакҳош ба хонаи худ равон кунад, аҳволта бубин, аммо аз худат хулоса барор фақат. Ба баъзе майдатарин гуноҳҳо шумо аҳамият надиҳен. Охи кани одами бегуноҳ? Ҳамун Умари Хайём худо хайраш диҳад гуфта буд, охи нокарда гунаҳ дар ин ҷаҳон кист бигӯ? Кани як инсони бегуноҳ? Мо бегуноҳем, шумо бегуноҳем, ҳамамон гуноҳ дорем, ҳамамон лағжиш дорем, ҳамамон хато дорем. Лекин худоро бубин, инналлоҳа юҳиббул авф. Худо авфа дӯст медорад, худо бахшидана дӯст медорад. Чаро ту дӯст намедорӣ? Там бубахши, чӣ гапе надорад. Зиндагӣ аст, зиндагӣ оинаи бешу камист, ҳар шабе дар осмон ситора нест. Мисли осмони зиндагӣ як ҷанг мешавад, як кашокаш, як қаҳр мешавад, як чӣ мешавад, лекин маъноро надорад ки 3 талоқа дар доманаш медиҳу ҷавоб барои ту. Ин хел накунем, бародари азиз. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Акай Ҳоҷи Мирзо, моро аз ҳисоби тарс як мулло гуфтанд ки дуо хонду парҳез дод ки 7 рӯз бояд обозӣ накунӣ, ҳатто ғусл ҳам, ба ягон балои дигар боз гирифтор нашавӣ. Ва дар хона ҳатто мегӯянд ки таҳорат накун ва танҳо ба масҷид нарав дар рӯз ҳам, аммо ман ҳам обозӣ мекунам ва ҳам ба масҷид меравам. Хоб ин чӣ мешуда бошад? Ва дар бораи ин савол ҳам чизе гӯед. Баъд аз нон кардан ва 2 рӯз ба ид мондан, обозӣ кардан ва дар баъзе рӯзҳо нохун гирифтан ё сартарошӣ ва дигар корҳо мегӯянд, инҳо асосе доранд ё не? Асос инош асос куна доранд. Ҳар рӯз шумо нохунҳотона гирен, ин покизагӣ барои мо ва шумо ҳар рӯз аст. Ҳар рӯз, ҳар рӯз шумо олуфта бошен, тоза бошен, хушбӯ бошен, либосакҳои тоза пӯшед. Лекин ин парҳезе ки ин бародари азиз додан, ин парҳеза шумо шик кардин, худо хоҳад сиҳат мешавед. Ин парҳез парҳези шумо нест бародар. Таҳорат накун, масҷид нарав, обозӣ накун, ана акси ҳамун кун, худо туро шифо медиҳад. Ин нодуруст ин парҳез. Баръакс и дар боби ҷинҳо меояд ки одам вақте пой ба таҳорат мегардад, дар ӯ ҷин дохил намешавад. Вақте инсон намози ҷамоат намеояд, ҷин дар ӯ таъсир намебахшад. Барои ҳамин шумо акси ҳамона кунен, худо хоҳад иншоалло шумо савоб мегиред. Хоб, ассалому алайкум бобои ҳоҷи Мирзо. Ман дар рӯзи намози иди қурбон вориди масҷид шудам. Дар он ҷо мулло амри маъруф карда истода буду баъзе шаҳрвандон сидқан таваҷҷӯҳ ба мулло кардан буданд. Баъзеҳо суханони онро гӯш накарда бо гуфтугӯи худашон машғул буданд. Ман бошам як маротиба гуфтам ки гап назанед. Хоб, як даме хомӯш шудану баъди чанд дақиқа боз ба сухан гуфтан машғул шуданд. Ман хомӯш нишаста фикру хаёлам ба гуфтаҳои мулло буд то чанде шаҳрвандон сухангӯияшон зиёд шуд. Ман ба овози баланд бар падаратон лаънат гуфта хаб кунед 2-3 бор такрор кардам ва мардум то охир суханони муллоро гӯш кардаву хомӯш истоданд. Савол: оё ман барои ин кори кардагиам дар пешгоҳи Худо гунаҳгор шудам ё нашудам? Хеле одами хуб будаӣ, хеле одами нек будаӣ, ки мисли ин мардакое ки даҳани зану даҳани фарзанду дашном мекунанд бо инҷа хомӯш омадагӣ намегӯянд ки Худо моро мебахша ё намебахша, лекин сири инҳоро занҳошон ба воситаи мактубҳо ки равон мекунанд. Хоб, ту ба як калимае ки бар падарат лаънат гуфтагӣ инсона, хоб, ин қадар боз тарс дар вуҷуди ту будааст. Хуш ба ҳолатон бародари азиз ва гиромӣ. Лекин ин амали ту амали нодуруст аст. Яъне ҳама вақт шумо бинед, Худованд моро дар сураи Занбур, Наҳл, аъузу биллаҳи мин ашшайтони раҷим, удъу ила сабили роббика билҳикмати валмавъизати лҳасана. Шумо бандагони мана вақте ки мехоҳед ки тарбия кунед, мехоҳем ки таълим кунем, мехоҳем ки бо парвардигорашон ошно кунем, бо суханҳои хуб ба онҳо рафтор кунем, онҳоро бо суханҳои нек даъват кунед. Аз ин хотир ҳеҷ вақт моҳо дар суханрониҳомон, бародарои азиз ва гиромӣ, сухани дурушта ҳеҷ вақт роҳ надиҳем. Бигзор намоз мехонад, намехонад, бигзор вай рӯза мегирад, намегирад, бигзор вай аз кадом ҷумлаи инсоне бошад набошад, моҳо ҳаққи гӯем таҳқир ва мазаммат ва маломати ӯро надорем. Инро фаромӯш накунед. Бинед сураи Тоҳо, Парвардигор ба ҳазрати Мусо ва бародари ӯ Ҳорун чӣ мегӯяд? Аъузу биллаҳи мин ашшайтони раҷим. Идҳаба ила фиръавн иннаҳу тағо фақула лаҳу қавлан лаййина лааллаҳу ятазаккару ав яхша. Худо ба Фиръавн, Фиръавне ки чӣ гуфта буд? Ана раббукумул аъло, ман Худои бузург ҳастам. Бубинед, Худоро бузургиша инкор карду худша Худо эълон кард. Худо ба Мусо ва бародари ӯ Ҳорун чӣ супориш дод? Гуфт равед гӯед ки бар падарат лаънат, ё мисол гӯед ки ту фосиқӣ, ту ҳаромӣ. Вале баъзе мавъизаҳои баъзе аз бародарода шунида мешавад. Ин анамин таъсири бад дорад, бародари азиз. Ин пеши роҳи мавъизаро бо гирифта най, ин бисёр зарарҳош калонай. بسیار ناخوبه میلش آخه عصبانی هم که شوی، دردم که کند، لیکن خودت اکو خودداری کو. پیغمبر خدا گفتند بهترین و پهلوانترین شما آن کسی است که غضبش فرو میبرد. برای همین انمون موعظه هایی که امروز حرامی و فاسق و کافر و فلان فلان گفته می شود، اینا به فایده نیست برادر. اگرچه مردم ما امروز دوست میداره که یک کس یک کس همین سیاست کنه، ای فاسق ای کافر، بعد ای مولا که امر معروفی زور کرده، چی گفت؟ کافر گفت، فاسق گفت. برادر او زور نکرد، او جبر کرد، او ظلم کرد. خدا ما را میگد که شما وقتی که به سوی من کسی را میخوانیم با سخنهای خوب دعوت کنیم. نزد فرعون که رفتی ای موسی و ای هارون، این خداوند چی میگه؟ اذهبا الی فرعون انه طغی. ای سرکش شد و خودش خدا اعلان کرد، رویم به قصرش. لیکن وقتی نزد فرعون که در آمدین چگونه معامله کنیم؟ خدا را ببین چه بیان خوب میکنه. این برای تمام واعظا، برای تمام شما درس است. فقول له قولا لینا. شما در برابر فرعون ایستاده و با سخن ملایم، با سخن نرم، با سخن دلنشین او را دعوتی به سوی خدا کنید. بگو که از این راهت برگرد، این راهت راه نادرست است، این راهت راه غلط است. این خیل با فرعون معامله کنید. خواهی چو خلیل کعبه بنیاد کنی. ابو سعید ابوالخیر میگفت خواهی چو خلیل کعبه بنیاد کنی، آن را به نماز و طاعت آباد کنی، هر روز 2000 بنده آزاد کنی، زان به نبود که خاطر شاد کنی. پیغمبر خدا میگفت من کان یؤمن بالله والیوم الاخر فلیقل خیرا او لیصمت. کسی ایمان به خدا دارد، ایمان به روز قیامت دارد، سخن خوب گوید. فلیقل خیرا، سخن خوب گوید، او لیصمت. سخن خوب گفتن نمیتوانی، سکوت برای خودت اختیار کن، خاموشی را برای خودت اختیار کن. حضرت سعدی را بوستانش عجیب یک حکایه میارد، ممکن که همین برای بعضی از ما و شما درد شود. سگ بر آن آدم شرف دارد. شما ببینین، سگ بر آن آدم شرف دارد که دل دوستان بیازارد. این سخن را حقیقت باید تا معانی به دل فرود آید. میگوید که سگ بر آن آدم شرف دارد. و چه سگ از آدم شرف دارد؟ و خدا در آیت 69 از اسراء میگفت ولقد کرمنا بنی آدم و حملناهم فی البر والبحر و رزقناهم من طیبات. و پروردگار میگه ما فرزند آدم محترم ساختیم، مکرم ساختیم، با عزت گردانیدیم. از سعدی میگه که سگ بر آن آدم شرف دارد که دل دوستان بیازارد. آن انسانی که دل یک برادر می آزارد، در عزت نفس یک برادر گوییم که سخن میراند، حضرت گفتند که سگ از تو بهتر است. برای چی؟ حالا حضرت بیان میکنند این سخن را حقیقتی باید تا معانی به دل فرود آید، تا معانی به دل فرود آید. آدمی بیان، آدمی با تو دست در مطعوم، طعام میگن که آدمی با تو دست در مطعوم، سگ ز بیرون آستان محروم. حیف باشد که سگ وفا دارد و آدمی دشمنی روا گویند. ببین میگه تو در یک طبق با یک برادرت خوراک میخوری، با یک برادرت همسایه‌ای، با یک برادرت همنشینی، لیکن سگ در یک طبقی تو، لیکن سگ از طبقی تو جدا است، بیرون از آستان است. ببین نگاه همونی که بیرون از آستان وفایی میکنه و این شخصی که با تو در یک طبق نان میخورد آزار که میگه از اون از سگ بهتر است. السلام علیکم اکای حاجی میرزا، من یک مخلصی دائمی شما هستم، با شما یک سوال دارم، التماس همین جمعه جواب گویید. من هر شب بعد از نماز خفتن سوره ملک را میخوانم. بعضی نفرها میگویند که این بعد نماز بامداد بخوانی بیشتر ثواب میگیری. خواهش دارم داملای عزیز بعد بامداد خوانم یا بعد خفتن؟ برادر عزیز، راستی بارخیر اکو این اونقدر سوال مشکل و مهمم نیست. اگر از روی این ترقیات های امروز و انکشاف هایی که امروز در علم هست، این آیت قرآن تو شب میخوانی، روز میخوانی، خداوند یا ایها الذین آمنوا اذکروا الله ذکرا کثیرا و سبحوه بکرة و اصیلا. خدا میگه شما هر زمان اگر با قرآن باشین، هر زمان با یاد پروردگار باشین، خواه شب باشد، خواه روز باشد، خواه نصف روز باشد، خواه بیگاه باشد، فرقی ندارد، تو پیشگاه خدا در ثواب میگیری. به این خاطر این خاصه نشد است که ما شب سوره ملک خوانیم و یا سحری سوره یاسین خوانیم و یا فلان، این خاص نیست برادر عزیز و این تأکیدی هم نیست. هر زمان میتونین خواندن گیرین. السلام علیکم داملای شیرین سخن، ما یک گروه مخلصان شما از شهر قرغان تیپه آمدیم با زیارت شما، در حق ما یک دعا کنید. بچه ها حاضر از قرغان تیپه آمدگی، بچه ها امیدی دعا کردن، خدا قدماتان ده حسنات و با صحت و سلامت به خاندانتان رساند، آمین یا رب العالمین. خب السلام علیکم اکای حاجی میرزا، شما یک سوال من در جواب گردانید. یک دختر از پول زنا حج رفته است، آیا حج او قبول هست یا نیست؟ برادر عزیز، اسلام دینی هست که فقط پاکیزگی را طلب میکند. زین خاطر حبیب خدا میگفتند ان الله طیب لا یقبل الا طیبه. خداوند پاک است برادر عزیز و گرامی، قبول میسازد فقط از راه پاکی. یعنی هر چی که از راه پاکی باشد، از راه حلال باشد، او پیشگاه خدا در قبولیت دارد. هر کسی که نابسته راه زنا، راه زنا که خودش حرام است، خطرها دارد در دین ما، در ملت ما، در جامعه ما، در تربیه ما، یعنی در همه ساحه ها گوییم خطری خیلی جدی دارد. لیکن با این پول کسی که اگر حج می رود، مخصوص سوالی تو ده، حجش حج نیست برادر عزیز، حج او حج نیست. چگونه حبیب خدا گفته است خدا پاک است و قبول نمی سازد مگر از پاکان. صوفی حضرت مولوی جنون می گفت تو ای صوفی که در بر میکنی دلق، کن اول احتیاط از پاکی حلق. اگر حلق کسی آلوده باشد، چگونه در معرفت پالوده باشد؟ سگی که در پلیدی میکند رو، نگر چون میکند حل لقمه را بو. چرا تو به توقف میزنی دست، دهن چون ماهی اندازی به هر شست؟ بخور قوتی که در معده شود آش، مخور آنی که رسوایی شود فاش. برادر عزیز، این دلالت به اون میکند که ماها وقتی که الحمدلله خودمانه بندگان خدا می حسابیم، ماها که برای خودمان معلمی بشریت حبیب خدا را همچون رسول الله، همچون پیغمبر آخر زمان قبول کردیم، ماها از جانب پروردگارمان فرمان این است که ماها باید که فقط حلال خوریم، از جانب حلال لقمه به دست آریم و از راه حلال با پروردگارمان عبادت کنیم. اون حدیثی هست مشهور است، حدیث مسلم، رجل یطیل السفر اشعث اغبر. ببینید، رجل یطیل السفر اشعث اغبر یمد یدی الی السماء یا رب یا رب. حبیب خدا حکایت دارد، یک مرد ممکن مثل همین زنی که از راه زنا حج رفته است و هم از کدام راه، یک مرد میگه نیت سفر کردن، اشعث اغبر، بسیار غبار آلود شدن و رنگ و روی ها همه زرد شد و همه پر از گرد و چنگ شد. در یک سفر است، مشکلات دارد. بعدا بر همون جای اساسی که نیتش بود رسید و دستاش برداشت و یا رب و یا رب و پروردگار زاره کردن گرفت. پیغمبر خدا چی گفتن؟ و مطعمه حرام و ملبسه حرام و مشربه حرام و غذی بالحرام. این انسان از جمله همون کسانی بود که گویم خوراکش از راه حرام بود، نوشاکیش از راه حرام بود، خب ببینیم، و لباسش از راه حرام بود و همگی پیدا کننده رزق روزی او از راه حرام بود. حبیب خدا چی گفتن؟ فانا یستجاب له. و گمان دارد که دعاش خدا قبول میکند؟ نه، قبول نمیکند. از این خاطر برادر عزیز و گرامی، هر کسی از راه حرام حج میکند طبق این آیت های قرآن و این احادیث های رسول اکرم، حج او حج نیست برادر عزیز. این اسلام حکمش هم تا صادر کرد، هم تا حکم برآوردگی هست. حضرت عبدالله بن عمر میگفتند لو صلیتم حتی تکونوا کالحنایا و صمتم حتی تکونوا کالاوتار ما تقبل ذلك منكم حتی بورع حاجز. ببینین حضرت عبدالله گفتن اگر شما، اگر عمرتان 70 ساله 80 ساله فقط به نماز گذرانیدی، آنقدر نماز خواندی که میان کلحنایا خم گشت، مثل پیرانسالا، موسفید پیرانسال، از نماز زیاده میانت گویم که خم گشت، آنقدر روزه داشتی که مثل ریسمان خراب شدی. ببین حبیب حضرت چی گفتن؟ ما تقبل ذلك منكم الا بورع حاجز. اگر تو این عبادت ها و این روزه داری ها پیوسته با حرام خوری ها بود، اینها در پیشگاه خدا یگان قدر و قیمت پیدا نکرد، یگان قدر و قیمت پیدا نکرد. این سخن عبدالله ابن عمر و چه حضرت عمر است. زین خاطر این حج حج نیست. حتی حدیث ها هست، امام احمد روایت میکند که هر کسی با لباس نماز میخواند که قیمت او 10 درهم است و 1 درهم همین لباس از راه حرام است، همون عبادت خدا قبول نمیکند. خب السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اکی حاجی میرزا، من 2 سوال دارم، میخواهم همین جمعه سوال منو جواب بدهید. در محله ما در مسجد ملا امام در وقتهای فریضه، یعنی در نمازهای فرض، دائم 2 سوره را میخواند بغیر از نماز خفتن. آیا میشود که آدم باید در فرضها سوره عصر و کوثر را دائم خواند؟ گویا این 2 سوره ثواب بسیار دارد و از دیگر سوره ها آدم باید این هر دو را اختیار کند. آیا این اساس دارد؟ نه، اساس ندارد. هر کسی که اگر برای کدام نماز کدام سوره را انتخاب میکند، این در مسئله ها حتی همین مختصر هم کتاب صلات هم باب کراهیت میگیرد. یعنی ما باید که برای نماز سوره مخصوص نداشته باشیم. ببینین هر از پیغمبر خدا زیاد روایت است که در 2 تا سنت بامداد سوره کافرون و سوره اخلاص میخوان پیغمبر. لیکن همین ما هم با خاص کردن میتونیم که هر بار در نمازهای سنت بامدادمان ما سوره کافرون و سوره اخلاص خوانیم. گاه برای آن که پیغمبر خدا خواندن گاه میخوانیم، با گاه جاش عوض میکنیم. به این خاطر این مخصوص سوره عصر کوثر ثوابش بیشتر و اونهاش کمتر، نه، در قرآن این خیلی گپ نیست برادر عزیز. برای همین هر سوره را که میخوانی همش درست است، با اگر خاصه کنی نادرست است. تو فقط همین 2 سوره را در همون نماز روا بینی و غیر این 2 سوره دیگر سوره ها را قبول نداشته باشی، در اون نماز تو ثواب باقی نمیماند داده. بعد از مردن یک شخص Хонадор як гурӯҳ мӯйсафедонро ҳар рӯзи панҷшанбе фарёд мекунад ва онҳо як сол омада дуо мекунад ва санг мегардонанд. 80 ё 90 дона сангро даст ба даст дуо хонда мегардонанд. Илтимос ҷавоби пурра диҳед. Агар гуфта бошед ман нашунидам, бори дигар такрор кунед. Аку ман ин бобаҳоро хеле зиёд гуфтагӣ ҳастам. Бародари азиз, дар атрофи ҳамин қариб ки дар пеши баъзе аз бародарҳои динимонам аз пушти ҳамин панҷшанбегиву ҷумъаву себега ҳам камтар рӯи шумам пайдо кардем. Лекин бигзор, мо гуфта будем ку бигзор бародарои мо моро қабулам надошта бошанд, моро нахоҳанам, лекин он чизе ки ҳукми худо ва расул аст, бародарои азиз ва гиромӣ, аз ҳама қимати онҳо болотар меистад. Барои ҳамин моҳо гуфта будем, худо гуфтааст, расул гуфтааст. Хоб то имрӯз хай майлаш мегуфтем, такрор мекардем, бисёриҳо қабул карданд, бисёриҳо қабул накарданд. Ва имрӯз худоро шукр ки боз раиси ҷумҳурам фармони хоса дар ҳамин бора баровард. Ин бояд аз ҷониби ҳамаи мо ва шумо ба номи Парвардигор, ба иззаташ қасам, ба чашму ба сар бояд қабулш дошта бошем ҳамагимон. Зеро ин гӯем ки як фармоне ки фақат ва фақат барои ғамхории ҳамин мардуми мо ва шумо аст. Бубинед, худовандам пайғамбарам ғамхорӣ барои бандагонаш инҳоро ки аз байн бардошт, имрӯз ки аз ҷониби гӯем сардори давлатам ки дастгирӣ шуд, мақсад ғамхорӣ аст. Мақсад ҳамин сатҳи зиндагонии мо ва шумо баланд шудан аст, ба мақсаде ки моҳо ҳам каму беш пулдор шавем, мо ҳам соҳиби молу мулк шавем. Мо низ гӯем ки ба баъзе он чизҳое ки имрӯз дунё тараққӣ кардааст ба онҳо ҳам расем. Яъне он пулҳое ки мо дар ин роҳ сарф мекунем, дар роҳи беҳбудии авлоду аҷдоди худмон сарф кунем, ин болотар аст. Барои ҳамин додарои азиз, ман ҷумъаи гузашта гуфта будам, агар панҷшанбегӣ даъваттон кан, наравем, наравем додарои азиз, ва кӯшиш кунед ҳамон раисои ҷамоатҳо, раисои ҷамоатҳо бин дар ҳама масъала мудохала мекунанд. Дар як хона мерем мешинем, ба мақсади ҳамон бечора даъват кардааст як моҳ пеш мерем менишинем, ҳазор таъкида ки яке дар ҳамин ҷайгон гап назанӣ, ҳолон ки ту ҳақ надорӣ мисол пеши роҳи даҳани мара гирӣ. Ман чизе ки гӯем ба фоидаи мардуму ба фоидаи мисол мардум гап мезанам, ман ба ягон зарари касе гап задагӣ нестам. Лекин вақте ки ин қадар қудратдориву пеши даҳони моро мегирӣ, мардум аз панҷшанбегӣ ва 7:40 нигаҳ дор. Баъзеҳош худшон рафта бовар кун, аз баъзеҳо бари боло нишастагӣ худаш зада хӯрде севарӣ. Барои ҳамин аз мо нест бародари азиз. Ман гуфта будам ку чӣ далел ҳуҷҷате яке мабодое. Мумкин одамое ҳастанд ки гӯянд ҳоҷӣ нодуруст мегӯяд. Шумо ҳамун дуруст будагӣ вая нависен дар мактуб, ҳамин ҷа аз ҷоз хезу бугӯ бухон, ман дар байни мардум ҳуҷҷатҳоша мехонам. Кани чӣ ҳуҷҷат дорад барои ҳамин масъалаҳо? Бисёри бисёр ба фоидаи мо ва шумост, ба худо бовар кунед. Ассалому алайкум домлаи азиз, ҳоҷӣ Мирзо, ман як модари исломии шумо ҳастам. Аз шумо хушнуд ҳастам ки аввал писарҳо моро писанд намекарданд, ҳурмат намекарданд. Аз рӯзе ки дар бораи ҳурмати падару модар шумо сухан гуфтед, ҳар саҳар писари ман дасти рости маро бӯса мекунад. Худо баракататон диҳад. 30 сол шуд ки ман ҳурмати писарро надида будам. Ба худо қасам, худо умри шуморо дароз кунад. Як бача дорам милиса ҳаст, як бача дорам муаллим аст, як бача дорам дамарда аст, як бача дорам духтур аст, панҷум бачам аз дунё гузаштааст. Як савол дорам, як келинам хоб духтур аст, 3 моҳа тифлро аборт кардааст. Аз нигоҳи ислом ин чӣ хел аст? Аз ноҳияи Ҷилгатор. Яъне бародари азиз ва гиромӣ, ман дар атрофи ҳамин абортам барои шумо баён карда будам ки то 4 моҳагира, яъне агар ягон гӯем нуқс, ягон зарар ва ягон зиёне хоб духтурҳо хабар диҳанд ки ба ҷони модар мерасад, хоб ё хавфе дорад, ин ҳолатда то 4 моҳагӣ аборт кардан дуруст аст. Вақте 4 моҳаи комил шуд, дигар ӯро Худо ки ҷонша медарора, дигар моҳо гӯем ки чӣ? Дигар аборт кардан барои ӯ зан ҷоиз намешавад, зеро ки ӯ аллакай одами зинда ҳаст. Лекин агар ҳамон 5 моҳа шавад, 6 моҳа шавад, духтурҳо гӯянд ки агар ҳамин фарзанд аз ту ҷудо шавад, хавфи ҳалок ту ҳаст. Ана барои ҳамин хавфи ҳалок агар духтурҳо хабар диҳанд, модар ҳуқуқ дорад ки вая чанд моҳа ки бошад аз вуҷудаш дур кунад. Ин ҳам рухсаташ омадагӣ ҳаст.